салом дӯстон, умедворам ки сиҳату саломат ҳастин. Рӯзи 22 январ Тоҷикистон бо Лубнон бозӣ мекунад. Ин бозии тақдирсоз барои тими миллии кишвари мо мебошад. моҳи январ дар душанбе барф нест ва дар арафаи бозии Тоҷикистон-Лубнон ту бозӣ мекунем ва албатта дар якҷоягӣ бо ширкати Формула 55 ва мухлисони футбол тӯҳфаҳо тақдим мекунем. моро пайгир бошед. салом алейкум. Футбол бозӣ мекунед чӣ? дар арафаи бозии Тоҷикистон-Лубнон мо як иқдом дорем бо ширкати Формула 55. футбол тамошо мекунед? бозии охирона бо Қатар тамошо кардем? бозии хуб гузашта, ака дар дақиқаи 80 буда 80 чанда минут Ҳамадони Камолов ана корти сурх гирифта. корти сурх ба гуфти ман ноадолатона буд. 100% муборак бошад. Ташаккур зиёд ки иштирок кардед. ба шумо раҳмат. туб мона як мошин кафонд. мо бисем суръатша паст кина. пахш кард рафт. иқдоми мо ба анҷом нарасид. давом метем. Вот 22-го сыграют Таджикистан и Ливан. По-вашему, кто начнет матч с центра поля? Мне почему-то кажется Ливан. Я так думаю. Забьют более 2 голов. Как вы считаете? Да, уверена в этом. То есть 3 не забьют. Хотя кто знает. И вы смотрите футбол? Ну, давно было вообще, когда я смотрела футбол в 2018 году. Чемпионат мира в России, Да. по-моему. Прикольно. Не, Смотрите. во Франции. ба фикри шумо дар тайми якум мо ягон гол зада метавонем? Не, 0-0 мешавад фикр ман. 0-0 мешавад. ба фикри ман 1-0 мешавад, Тоҷикистон дуюми тайм гол мезанад. бозии Қатар тамошо карда будем? Нимча. Масъалаи судия ҳамин бозӣ чӣ гуфтан мехоҳед? Не квалифицирована судя. Футбол тамошо мекунед? Аллакай. бозии Тоҷикистон бо Қатар тамошо кардед охирон бозӣ? 1-0 шуд. Судья. Ягон муроҷиат ба судия надоред? Ка байни шумо судья. Ҳамадай пулдор муки харидам бозӣ рака. дар бозӣ бо Ливан якум тайм ничия мешавад ё ки ҳисоби мусовӣ? Як Тоҷикистон 1-0 мезанад. ташаккур зиёд барои иштирок. хуш омадед. шумо дарам. маълум ки бача футбол тамошо мекунад. кинони кишвар дар мавриди бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Лубнон ва чанд андешаҳои дигарро низ пурсидам. албатта чӣ натиҷа гирифтид? натиҷаи аҷиб гирифтем. гулдухтарон футболро фаъолона тамошо мекарданд, мо инро намедонистем ва дар маҷмӯъ мухлисон бо фикру мулоҳизаҳои худ моро ба ҳайрат гузоштанд. ва дар маҷмӯъ бозиро тамошо кардан лозим аст. дар куҷо тамошо мекунем? албатта сомонаи расмии ширкати Формула 55 ба таври мустақим ин бозиро барои мухлисон пешниҳод мекунад. сомонаи Формула 55 ва замима ба қавле приложение пайдо карда метавонед ҳам дар iOS ва ҳам дар Android. Тоҷикистон ба пеш!